Амирбек Ҷорабоев, инчунин дигар бозигарон Бахтор Қаландаров ҳам дар ҳайати дастаи гуфтам мумкин аст ки Куктош бозӣ кард, ҳам дар ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе буд Ҷалил Кимсанов бозӣ кардааст имсол. Ва дигар бозигароне ҳастанд ки Руслан Кориян, Фатуллоев, боз ки боз инҷо Михайло Сакич, Нуриддин Давронов, хуб дигар бозигаронро ба шумо ман гуфтам, инҳо дар 8-умин унвони чемпионӣ саҳми худро гузоштанд. дӯстони гиромӣ, гузоришамро дар ҳамин ҷо ба поён мерасонем. хайр то гузоришҳои навбатӣ. бори дигар унвони чемпионии 8-ум барои мухлисону барои дастандаркорони дастаи Истиқлол муборак бошад. Я